Салом алейкум тамошобинои азиз, ин миҷара дидем инҷа ҷои ман айна куртобхона Исмоил ними бари ин минда инҷа як тестайёрай на ози дарш маҳкама ман дурунша ваёша мемунум суратоша мемунум ҷои зурай ягон тадагар бизнеси тестайёр кардани бошен мақсад ҷои тайёрай ҳама аппаратоша дора ҳаму чизои шаверма паверма тайёркунӣ ходок тайёркунӣ хулоса тамоми намуди аппаратиш дар дурунаш ҳаст ҳама чиз тайёра готови бизнес да гӯем ҷошам ҷои бад неста ин иҷа мақсад на нигоҳ кунед стоянкарам дорам сол нимита мошино медроян ҷа ҳами стоянкаи ҷои морам ҳами ҷай ними ҷои мошинмунӣ клиентомона ин нимита медроян мақсад стоянкарам дора ин иҷада чиай масҷиди ҷумъахонаай сол дар пеши масҷиди ҷумъахона иҷа пеш ин бизнес зур буд мақсад ҳози як ремонт карданша айсари нав обновит карданша ҳами мега аренда метиемша номрои соҳиби ҳами камишенра дар ҳамиҷа мемонам кадометон ки гирифтанӣ бошен занг мезанен оиди нарх навош мисол гапу чапуш ҳамаш худаш гап мезанен рақаба дарёй экран